таъмини амнияти озуқаворӣ аз он иборат аст ки мо бояд аҳолии худро ақаллан то 70-80% бо маҳсулоти худӣ таъмин намоем. бо сифат аз рӯи он меъёрҳое ки аз рӯи физиологӣ муайян карда шудааст таъмин карда тавонем. агар ибтидои рӯзҳои аввалини мамлакатро ба назар гирем, агар дар мамлакат нарасидани нон дар шаҳрҳои калон вуҷуд дошт, гуруснагӣ вуҷуд дошт. бинобар ҳамин ман ҳамин хел фикр мекунам ки аввалин ислоҳоте ки президенти кишваримон ҷаноби олим барои бартараф намудани ин камбудӣ кардан дар ду баст я дар ду марҳила ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо намудани хитаҳои хоҷигии ёррасон. ва вақте ки мо 75 000 гектар заминҳои корими обиро ба аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тақсим карда додем, дар як муддати кӯтоҳ масъалаи нон, масъалаи дигар озуқаворӣ ҳал шуд. дигар масъалае ки дар назди ҷамъияти мо истода буд, ин масъалаи самаранок истода буд ин заминҳо, баланд бардоштани ҳосилнокии зироатҳои хоҷи қишлоқ. албатта дар ҳамон шабу рӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон чуноне ки ман гуфтам, дар натиҷаи ҷангҳои бародаркушӣ дар хоҷигии халқ бисёр таъсири манфии худро расонда буд. ин ба он оварда расонид ки корхонаҳои кишоварзӣ аксарият муфлис гардиданд, барои пешбурди соҳа ягон маводи надоштанд. ин ба пастшавии ҳосилнокии зироатҳо, ба камшавии истеҳсоли маҳсулоти кишовардӣ оварда расонид ва дар ҳамин давра ҷаноби олӣ як фармони худро бароварданд, фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 июни соли 1996 рақами 522 дар бораи ислоҳоти ташкилоти корхонаҳои кишоварзӣ. яъне бо ҳамин иқдом мо ислоҳоти заминро дар ҷумҳурии Тоҷикистон сар кардем. ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки ислоҳоте ки мо гузарондем барои мардуми мо хеле фоидаовар буд, зеро ба мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон замин ҳамчун ҳуқуқи истифодабари замин ҳамчун мерос дода шуд. ин ҳавасмандии корбандони соҳаи кишоварзиро хеле баланд бардошт ва мардум вақте ки фаҳмид ки соҳиби замин гашт, соҳиби маҳсулот гардид, барои рушди намои соҳаи кишоварзӣ корҳои хеле шоянро ба охир расонид. ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки дар натиҷаи он ислоҳоте ки мо гузарондем, ҳозир дар дар вилояти Суғд зиёда аз 70 000 хоҷигоҳи деҳқонӣ таъсис дода шудааст ва фаъолияти онҳо имрӯз ба талаботи рӯз ҷавобгӯй мебошад.